يا بلدي يا بلدي. هنا اصحابي، هنا احبابي، هنا حبيبي اللي دق بابي، هنا شمسي، هنا قمري، هنا نيلي وهنا غرامي، هنا ابويا وهنا امي، هنا عربي وهنا دمي، هنا بلادي وهنا التادي وهنا هاي. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Чун ҳаррӯза ай ҳами саҳар кори ма ами гӯспандо сар мешава, меган ҳама видеотон қариб якхела, яхе комментария мешава. Чикор кунам охи, ма ами саҳар қати аввал гӯспандома каҳ мекунам, баъд кору бори хона. Ина иҷа сатилои ома овардам, ёра даруни оғул медорум. Инаи каҳора да иҷа кашидам овардам, да иҷа ҷав рехтам. Анаку ҳози пӯйшон мекунам иншоаллоҳ. Ма дар дастам перчатки дорам, кадам инастаки дар даст перчатки ку перчатки дорам, просто инами ҳои кадани ҳамиҷа неудобнитарак мешава. Баъд даҳани дари иҷа ях пуркадаги буд, ман натонистам шикаста ва шавҳарам шикастан ҳуй шида ҳаво хунук дар ях кадагия. Тамошобино, имрӯз як хомшӯрбои ба тамоми қонуну қоидааш мегӯм тайёр кунам. Устахоно беҳад бисёр шидан, лаҳмо таом шидан. Ана имрӯз болгарский як занаки ҳамсояама дидам, район рафтиста буд, гуфт ҳечи дар кор нест, та 500 сомаш додам, гуфтам болгарский биёрма. Болгарский зеленым овардагиай, та болгари гуфтам зардам биёр, сета сырф. Иншоллоҳ анака ҳози хомшӯрборо медозем, таппа тайёрш када бо нишон медиҳем. Тамошобинони азиз, хомшӯрбои ма тайёр шид. Мо бигем ки соат қариб 10 шавай. Рафиқ мардаки хона дар роҳ омадестиянд пеши мо, пеши зану фарзандош бигем. Мо беҳад хирсанд, инами нисми шав хомшӯрбой бигем ба қонуну қоидааш тайёр кардем ки хомшӯрба нағз мебинам. Кӯдако асоби найдаи трезана мефурӯянд, дадашонаш дард доранд. ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا رب. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Имрӯз мо дар 26 градус хунук, минуси 26. Муҳаммадам ҳам хеле пӯшондам ки рӯҳошам маҳкам кардам, намози ҳуй када. Тез тез раҳгар ки автобус меояд. Шабона дадаш омад. Тез тез раҳгар. Ҳаво раса хунук, талабоҳо кам. Дирӯз дар группаи мо школьникҳои талабои мактаб навистанд ки морозае кӯдакомона намемонем. Иҷа Сибирай хунук мешавад. Гусел кардам бачима, рафта истем на куркай кабутак. На талабоорам рафта истем. Ирӯз нисбати ҳаррӯза талаба камтарак. Иҷаи мо минуси 60 градус мекунад. Агар минуси 40 шава, ба намемонамаш, баро ки то минуси 37 ихалида хай мешава нафас кашида да берун. Не ки ҳоли ами зимистони саршидагӣ ҳоли минуси 40 нашуда. Ҳар сол ҳоли мекунад чилаи хурдакай калонай минуси 60 градус мекунад. Бовар кунед, минуси 45 нишон метиҳад ва ощущается минуси 60 дар берунон градусник дорем. Градусникҳо дар минуси 60 нишон метиҳад. Акӯ бомдод шидестайда, ҳози акӯ намози бомдод мешавад иншоаллоҳ соатҳои 8. Мурғакҳо ма об ҷармак овардам, нигаҳ кунед чӣ хурдестиян. Сар ҷармак меге ая тавақ авқот хурдестиян. Чӣ хушрӯ хурдестиян машоаллоҳ. Бузо ҷанг доран, сиркунак як такаш задак ман хай неки нағалтидам. Бузо сиросирак ҷангу ҷангак. Инам хали ҳои бош дар беру хурдестан. Бихӯранд сер шаванд. Ҳамаи ҷавошона бихӯранд ба бидорумшона. Худо ба шукр. Ина иҷода бизичакҳо барачакҳо бозӣ доранд. Дашти калон неста. Я бине мошаллоҳ. Ҳам қадовудавоку бозӣ хушрӯ мекунанд. Чаш нарасашона. Ё ҳоли ҳамашон яке калон мешаванд. Тобистон насиб иншааллоҳ ки подаравак мешаванд ва дайда дайда пода мераванд. Умамамуда бозӣ хусуса. Ё барачаан ҳардуш. И дута бузича ҳай пуштангиш барача. Медаванд ӯ пара, медаванд и пара. Инамҷода медаванд рӯзи дуроз сирк накарда. Бузичаҳо кати барачаҳо. Ҳамаш якҷоя. Мошаллоҳ. Як ранги да чӣ мепарӣ ку? Номаш чӣ буд? Скакалка ҳай ку? Мепарӣ ба точка ёдум биромад номаш чӣ буд? Ҳам хали бар ин мепаранд. Ина сета барача. Иш шир хурдеста чун. Иш ках хурдеста. Иш ина да идрон дромада. Дри охурҷо дромада охи нигаҳаш ка шохакоша бине. Шохакома бинанаку шохакома. Шохакома бинанаку мегреза. Ай, худо ба шукр. Уш буз шада замин намебардорад, торикаҳо буромадагиай. Инами сарора боло кунанд, ами охирҷоҳо медорумшона. Ҳоли дорам ё хурдестиян. Инаи бизичаш да иҷа. Ия би сиркунака бине. Сиркунака бине. Иҷа тамошобино гӯшти лаҳм заказ кардагӣ будам. Гуфтам лаҳми холӣ биёре, як тавақи калон ширреза кардам, намак кардам. Айдаиҷа боша гуфтам якта соуси домашний кунам букум. Картошкаҳои худмонаи агарот беҳад бамаззаҳанд. Сер гӯштак гуфтам соуси мулоима кунам. Шӯрбо буд. Ана шӯрборо хӯрдем. Баъд соусам ба ҳамин шӯрбо монандайда, сахти уқаназ намебинам. Барои ҳамин қадр гуфтам ки камтарак соус кунам. Соуса хай ҳамаи мо метонем, хай кам камак ай ҳар ҷош барои шумо навоҳо кардем. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. Тамошобинони азиз, имрӯз хостум камтара рогалик пазам, азбаски охир вақтҳо ҳамин торт, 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 уже кӯдако сер шидан, бигем, ай торт. Баъд мардак монам, бигем, нағз мебина рогалик, печенье ҳам хеле чизи сухой, мақсадам хеле нора нағз мебинанд. Як бор нишон додагӣ будум, бо хоҳиш карданд, ки бо нишон тиҳен ё ссылка ша монен. Рости гап, канали ма ки рецепти нестай, ма дар ҳамин мобайнош, дар охиронош, мақсад, чизе ки мепазам, мемонам, баъд худам гум мекунам, ки дар куҷо нишон дода будум, дар кадом видео буд. Барои ҳамин қа имрӯз хостум, хай, як ай аввалаш нишон тиҳам. Чора ки дар аввал диден, орда дар орд шакар, разрыхлитель, камакак як пачкаи дига ванилин андохтум, кати сливочный масло и ай холодильник, ҳамаша хеле ба дастам ранги моча кардам. Баъд як дона тухма, бигем, хушрӯяк лат задама, дар мобайнаш қати сметана андохтум, хушрӯ када, бигем, хеле димаш печондумаш дар духовка, гуфтестам, дар холодильник 15 минут мондумаш, истод. Баъди 15 минут гирифтам, инам хеле орд чошидам, анака круглый мекунем, баъд мебирем, мепечонем, тамом. Осонак, ҳақиқӣ нестай, лекин зато результати зур метиҳа, ба маззаҳай. Баъд, тамошобинони азиз, ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи комментариётон. Ҳам хеле шод ҳастам. Бовар кунед, 2 рӯзе ки навор накардам, фикр кардам, ки як сол шид хати шумо гап назадам. Баъд ҳар рӯз ами, бигем, рӯзи гузаштаам буд, имрӯзам ай саҳар: «Э, Сайда, куҷо шудӣ? Влог нест, видео нест, чӣ кор кардӣ, чӣ хеле кардӣ?» Худмам омӯхта шудагим. Ҳазор раҳмат, ки моро мепурсен, ҳазор раҳмат, менависен. Беҳад одамда приятно, ки: «Э, Сайда, куҷо шудӣ, чӣ кор кардӣ, созӣ, ҳамин соз боши шид?» Переживать мекунен. Ҳазор раҳмати калон. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад, ки дили маро шод мекунен ва видеоҳои маро дастгирӣ мекунен. Як боре ки бугум, ки лайк монен, аллакай ҳамун видео май 2000 лайк зиёд мешавад. Ҳазор раҳмати Аллоҳ. Хай, маҷбуртонам намекунем, лекин бепулай лайкотона ҳатман монен, дареғ надорен. Ҳамаи кӯшишҳои ма барои шумояй, бовар кунед. Ами саҳар мехезам, медавом, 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 дар як дастам телефона, ба як дастам кор мекунам, медавам. Тамоман ҳамин намоз ман мехонам, Қуръон ман мехонам, кӯдакома авқот мекунам, ҳамин фикрам дар видео, дар ҳамин даже ҳеҷ ка кати гав намезанам, фақат ҳами як занги очама мебардорам, қати очам гав мезанам. Дига ҳамаи ҳами, бигем, дӯстом қатиам, подписчиком қатиам, ҳама кати ҳами як голосовой, ҳами як нависонавис. Агар бинависам, як голосовой ро мекунам: «Шумо созе, нағзе?» Тамом. Инам хай, тамошобинони азиз, бигем, рогаликҳои ман тайёр шид. Ранги круассана мебиёянд, аҷоибот ба мазза мебиёянд. Кӯдакҳо раса дӯст медоранд, хушрӯ мехӯранд, алҳамдулиллоҳ. Лекин кӯдакҳои ман хеле ҳар чиза намехӯранд. И кӯдакҳо як кӯдакҳои ман не, кӯдакҳои раси ҳамаш ҳамин хелай. Барои ҳамин қадр кӯшиш мекунем мо, модаро, ки як чизе ки пазем, ки кӯдакомон бихӯрад. Ба чизе ки пазм, подписчикҳо ҳозир мепазанд, дар Ватсап сурат мекунанд, беҳад хурсанд мешавам, ки а дар ҳақиқат ана пухтиянд. Тамошобинони азиз, имрӯз чӣ хеле ки дидед, соус кардам, соусум тайёр шид, дар табақ бардоштум, хай, камта зелень, ҳар чизак, бигем, дар болош кардам, салатам кардагим. Иншоллоҳ, анакози мо обед мекунем. Барои мо иштиҳои таом, касоне ки хӯрдесиям, ба шумо низ ҳамчунин. ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله. Тамошобино, ма қати красавица магазини Светофор омадема. Куҷое бурума, яқибам гиря мекуна, як секундак хаб намекуна ва паста медозад. Очама қатим гира меган. Он чизе ки мода дар кора да ҳеҷ пара набудаям, духтарам. Салфетки гирем. Салфетки. Салфетка 63 рубл. 63. Так. То, что нам надо, иҷода нест. Фатима. Фатима. Асалак. Нест иҷа. Он чизе ки мода дар кора нест иҷа. Сиҷонам тамагарам обратно тунҷ очирата такаса. Хулоса ҳеҷ наёфтам тамошо. Ҳеҷ чизое дар кори ман нест. Қам пандай дар иҷо ҳама чи ҳаст, кофе ҳаст. Нест чизое ки ман мехостам. Фатима раса хурсанда очирата бинета куҷоя. Тамошобино ай светофор ягон чизи ба дилам наёфтам. Обратно биромадем, қати Фатима омадем. Магазини Магнитай, Пятёрочкай, чиза инам хеле хосази мандарин, апельсин гирифтам. Барги салат, иқа зелен. Васи тамоша дорум бо. Болгарский бигирам, барои ки ҳар рӯз ма да ира рафта омада наметонам. Картошка кило 69 рубл. А, ина болгарский. Зиёдата бигирам. Болгарский гирифтам. Хай апельсин гирифтам, аз бо дальше мерем. Памперс гирам Фатима да. Духтари мара сахрсанда қати очаш. Приправаҳо. Иҷа ҳама ҷаб тамошобина ми крабовая палочка ҳалол боша. Ма ягон бор нахӯрдам, ки да салат видиш хушрӯвай. Маъқулай майнаи фасолш чанд сум боша? Фасол дорум намехӯрам кӯдаку. Так, бо чӣ дар корай ма? Инем пельмено ҳалол боша ки я тележка пур кунӣ барӣ. Июша бичихе майда ака. Май иё тамошобино намешава барои худмон. Хай ҳози тамошо дорум на памперсашон дар иҷа буда. Духтарам да йогурт мегирам, а? 999 сом. Тамошобинони азиз, имрӯзи моро ба охир расид. Аёдум баромада ки рӯзи саиди ҷумъаро барои ҳар яки шумо муборакбодӣ кунам. Хайр, имрӯз рӯз охир шид, ба ҳар яки шумо муборак бошад. Муаллақаи соқу саломат дар хона. Раҳмат ки то охири навор бо мо будед. То наворҳои оянда Худованд нигаҳбонатон.